салом дӯстони азиз, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон. ростӣ бародаро хеле буд ки дар канал бо видеоҳои нав набуд, бар сабабе ки корро камтар зиёд буданд натонистем ягон видеои нав партоем ва аз тарафи устодмонам шикоят омад ки дар каналаш видеоҳои нав нест. устодҷон бахшиш хай, камтар кору боро зиёдтар буда натонистем ва худат медонӣ дар ҷои мо интернет чӣ хел проблема аст, натонистем ки видео партоем ва имрӯз хостем як видео кунем дар бораи парол мондан дар Windows 7. хуб, видеоро оғоз мекунем. сараввал ва менюи пуск ворид мешавем ва аз ин ҷо интихоб мекунем панел управлений ва аз панел управлений интихоб мекунем учетный запись. вақте ки ворид мешавем, аз боло якам создат парол свой учетный запись. дар ҳами зер мекунем. дар ҳаминҷо аз парол, мисол мо парол мемонем 11 12, боз ҳамон парол ва дар ин ҷо повторите ҳастай. хоб, создат парол мекунем. малакаи компютери мо парол мондагӣ аст. хуб, бародарони азиз, боқӣ дар паноҳи худо бошед ва дар канали мо обуна шавед.